ахбор да гап мезад, чиз мекард. яъне хича таърихшинос мегирад, хича гуфти гапо вай мегирад, басавод мегирад. баъд аям хеле ҷавонои мо ҷазир мешаванд дар инстаграму лав ба лаву кун ба кун, даст ба кун зада ям хеле короро сар мекунанд. вақте ки бародаро медонем вақте ки фейсбукро кушодам домла абдраҳим баъд ай пешнем хеле бадбахто ҷамъият ҷазир мешавад. ман намедонам барои чӣ нисбати ин одам хаб мекунанд, гап назадестан ягон кас. ман ба худо қасам, ман инра 2-3 рӯз пеш дидам, ҳайрон шидам. да ин мардак ахбор мегзаронд. агар кас нашнохтаста боша, камтар мӯи сараш сафед шидай. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам мегӯяд ки тамоми касалиҳо роҳи личанеро доранд ғайраи пиронсолӣ. ин пир шидай, ира ҳатто ҷанозааш гуфти гапо ҷоиз нестай. дар қатори мурдаҳоиро ҳисоб кардан дар Куртон. ин мушрикай, многобожникай. ҷорубриш аблаҳриш ба зардушт таън мегуфт, хорат медод, маҷус мегуфт. ва як бори дигар ба ин домло ва гирхо домлоҳои дигар. агар ягон кас боша дар ҳамиҷа маълимои мактаб, касе ки дар мактаб дарс медиҳад, мо вақти мактабда будем, баъд хеле гапҳо буданда. одам аз маймун пайдо шудагиай, китоби авесто аввалин китоби вай буд ки аз тарафи худованд вай шудагиай. дар бораи инҷил яъне библия гап ҳаст, бораи китоби қуръон гап ҳаст, вале дар бораи китоби авесто дар ягон ҷо гап нест. дар мактаб моро ҳамтари маълимот дарс медоданд. бисёри маълимои мо ҳам хеле атеистанд, ба худо бовар намекунанд. агар ин кадоме дар ҳамиҷа беришен, бародаро хафа нашен. вақте ки давраҳои пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам ҳазрати умар одам мера ки бериш медид, ай пеши гузарш мегзашт, медавид тез хона медиромад. то ҳатто пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам мегуфт ки одамои бериш хед нашинен. ман роз ними рум задагӣ гуфти аво пачақай ман ҳамида хушрӯм ба номи худо. афтира бина рӯш савз шудагӣ. ба гузаштагони мо нарасед, ба гузаштагони мо иҳонат наоред. ҳазрати муҳаммад падараш кофир буд, ҳеҷ чиз намед. ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам падарша надидагӣ. дар биҳишт онҳо ҳамроҳанд. ба ягон ҷорибиш, калтариш, кӯсариш, ҷоҳилриш, намедонам ҷайрариш, кӯсариш касе имкон надодааст ки гузаштагони моро ҳақорат диҳад. як бори дигар таъкид мекунам ба ҳама домлаҳо аз минтақаи Кӯлоб то ба Бадахшон, ҳар касе ки дигар ба Зардушт иҳонат, ҳақорат, дуруштӣ, дағалӣ, таҳқир ва туҳмат мезанад, ман ба суд муроҷиат мекунам. ина ман ба худо виҷдонашон бисӯзад. хеле одам нигоҳ мекунад дар ҳамин история. на ман гуфтамш, на бигира судда муроҷиат кунам. осмонӣ авастос 65% Қуръон сарчашма аз авасто гирифтааст ва ҳазрати муҳаммад инкор накардааст, кофир нагуфтааст Зардуштро. дар Қуръон собиин ин маҷусҳо ва собиин ҳамин моем ва муҳаммад гуфтааст якка худоянд, эҳтиромашон кунед. ва ба ин ҷелакдорони ҷорубриши шапушк зада касе имкон надодааст ки Зардуштро таъқир кунад. огоҳ кардам пашо нахрин. اینم خیلی برادرها وای برای ملای که همی آدم با میترسم
آدرسش چی نمیگم. یه ژورنالیست همه اخبار قد سر کار داره. چی کار کردن میتونم آخه. بعد زندگی تا پیش بر، زندگی تا پیش بر. گفتی اپو باید تا چیز کن. ای شهزاد همی آدرس میپرسی رنگم رای مواری در دوری هیچ یه دست نمیاد. یه حدیث پیامبر صلی الله علیه و آله میگه اگر چیزی که دیدی هم خالی مقابل اسلام هم خالی باید با دست منش کنی. اگر با دست خوبیتی با دست من کردن نتونی، با زبان باید اشتراک کنی. اگر با زبان نتونی، با دل باید نیت کنی. خالی بچه ها برادر خالی خدا همه تا نگهبان باشم. همه قدر داشتم الله ایمان مستحکم گردن و گناه را مغفرت گردن. خالی برادر